салом дӯстон, имрӯз тартиби корамонро каме тағйир медиҳем. Пеш аз ин дар аввал аз трансферҳои расмӣ кӯтоҳ гуфта мегузаштем. Баъдан дар бораи овозҳое ки бо гузашти вақт статуси расмӣ мегирифт, видеоҳои мо пешниҳод мешуд. Ҳоло баръакс дар хабарҳои асосӣ дар гузаришҳои расмӣ маълумоти пурра медиҳем ва дар оғоз ду овозаро гуфта мегузарем ки дар бораи легендао аст. Магуайр метавонад ба Вестхэм гузарад. Дастаи шаҳри Лондон ба ин футболбози бузург ҳавасманд гардида ба Манчестер аллакай дархостам фиристода аст. Дар ин бора Фабрицио Романо хабар дод. Оё Юнайтед ин гавҳари ноёби худро мехоҳад бо арзиши ҳамагӣ 30 миллион евро фурӯшад? Охир ӯро бо маблағи рекордии 80 миллион харида буданд. Инашро акнун видеои оянда мегӯем. Легендаи дигар Иньеста бо дастаи Амороти Муттаҳидаи Араб шартнома баст ки бо схемаи 1+1 мебошад. Ҳамин Андрес одами аҷоиб аст. Дар вақташ Хитой меравам гуфта ба Ҷопон рафт. Ҳоло ҳама дар Арабистони Саудӣ ӯро интизор буданд, аммо футболбози 39 сола ба дастаи Расел Хаймаи Аморот гузашт. Воқеан дар Амрико ва махсусан дастаи Интер Майами ӯро минимум 3 нафар собиқ дӯстони давраи Барселона Месси, Бускетс ва Алба интизор буданд. Аммо Иньеста ҳамчун футболбоз як хусусияти хос дошт. маълум мешавад ки дар тасмимгириам ӯ ғайримаъмулӣ будааст. Чӣ илоҷ дар фаъолияти минбаъдаи ӯ барору муваффақият мехоҳем ва ба шумоам тамошои хуб. Агар як лайки қиматбоҳи худро гузошта моро ҳамроҳӣ кунед. Дӯстон, имрӯз бозии дӯстона байни Барселона ва Тоттенхэм мегузарад. Ҳар сол пеш аз мавсими нав дастаи каталонӣ бозӣ барои ҷоми Гампер мегузаронад ва имсол рақиби онҳо Тоттенхэм интихоб гардид. Барои бозам шавқар гузарондани ин рақобат аз сарпарасти видеои мо ширкати 1x истифода баред. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Мейтланд Найлзро акнун собиқ бозингари Арсенал мегӯем. Ин футболбоз ба дастаи Лион ба назди Александр Ляказет рафт. Лион бо Найлз шартномаи 4 соларо ба имзо расон. Ӯ танҳо 25 сол дорад. Тасаввур кунед ки ӯ ҳанӯз дар замони Арсен Венгер аз худ дарак дода буд. Ин гӯё 100 сол пеш буд. Агар ба мухлисони Арсенал гӯе ки нисбати Мейтланд Найлз чӣ фикр доред, аксари онҳо аз ин футболбоз норозӣ ҳастанд. Ӯ дастпарвари Арсенал буда ягон маротиба барқарору устувор дар сатҳи баланд бозӣ накарда буд. ӯ дар майдон ҳамеша мисли дарахти хушк буд. Дар як ҷо беҳаракат истода биниши хеле сусти майдон дошт. шояд дар Арсенал ба Мейтланд Найлз бахт баландӣ накард. ӯ як замоне дар канори рости хатти дифоъ бозии хуб нишон дод ва дигар ӯро ҳамеша дар ҳамин канор истифода мекарданд. Вагарна худи Найлз чандин маротиба ишора кард ки ба ӯ дар миёнаи майдон бозӣ кардан писанд аст. Мейтланд ҳамчун бозингари хатти нимҳимоя дарси футбол гирифт, вале ӯро ҳама дар канори хатти дифоъ истифода намуд. Новбаста аз ин дар баъзе мавридот ин футболбоз воқеан ба нафъи дастаи Арсенал кори хубро анҷом медод ва бозиҳояш дар сатҳи баланд буданд. Шояд барои худи ӯ беҳтар аст ки ин футболбоз аз АПЛ ба чемпионати Фаронса рафт. Лион варианти хуб барои давом додани карьера мебошад. Шартномаи ӯ бо дастаи Арсенал тамом шуд. Клуб аз кишвари Фаронса ин бозингарро бе пардохти ягон пул ба лондониҳо ба ҳисси агенти озод гирифт. Гонсало Рамошро дар хотир доред? Як каме андеша кунед, фикр дорам шумо аллакай пай бурдед. Бозингаре ки дар ҷоми ҷаҳон аз худ дарак дод ва дар мунтахаби Португалия аллакай Криштиану Роналдоро аз саф берун карда истодааст, расман ба дастаи ПСЖ гузашт. Парижиҳо самти рушди дастаро иваз карданд ва ҳамакнун мехоҳанд бо бозингарони ҷавон кор кунанд. Мессиу Неймару Мбаппе шарманда карда дар Лигаи Чемпионҳо сархам шуданд. Мақсади асосии парижиҳоам маҳз гирифтани ҷоми гӯшлақа мебошад. Шартномаи Гонсало Рамош бо дастаи шаҳри Париж то тобистони соли 2028 хоҳад буд. Айни замон дастаи шаҳри Париж ин ҳамлагари португалиро ба аренда гирифт, вале ин арендаи оддӣ нест. Ин аренда бо опсияи ҳатмии харид мебошад. Дастаи пойтахти Фаронса ба Бенфика 65 миллион евро ҷамъи 15 миллион бонусо пардохт хоҳад кард. Рамушам дар дастаи Бенфика ва ҳам дар мунтахаби Португалия тарафҳои мусбати худро нишон дод. Ғайр аз ПСЖ дастаҳои дигари Аврупоам дар талоши харидани бозингари мазкур буданд. Аз ҷумла пеш аз ПСЖ Манчестер Юнайтед кӯшиши харидории ин бозингарро намуд. Вале дар масъалаи ҷалб кардани ҳамлагари португалӣ парижиҳо хеле фаъол буданд ва тавонистанд муваффақ шаванд. Ян Зомер бозингари дастаи Интер шуд. Ин акнун маълумоти расмӣ мебошад. Дарвозабони швейтсарӣ чемпионати худро пас аз солҳои тӯлонӣ иваз кард. Ӯ давоми чанд соли охир дар дастаҳои Бундеслига аз ҷумла Боруссия Мюнхенгладбах ва Бавария бозӣ кард. Дар Бавария ӯ танҳо нимаи дуввуми мавсими гузаштаро гузаронд. Он вақт Нойер осеби ҷиддӣ бардошт ва як нафари лозим буд
то дарвозабонро иваз кунад. Мюнхениҳо маъз Зомерро интихоб карданд. Дар Милан аз ҳамаи марҳилаҳои муоинаи тиббӣ гузашт. Ян Зомер бо ин тим шартномаи ҳамкорӣ баст. Гуфта мешавад ки ӯ то соли 2026 бозингари дастаи Интер хоҳад буд. Пас аз он ки Андре Онана ба дастаи Манчестер Юнайтед гузашт, бисёриҳо ба суоле дода мешуданд ки Интер дар мавқеи дарвозабон киро даъват мекунад ва ё дарвозабони сатҳи баланд пайдо карда мешавад. Маълум шуд ки нерадзориҳо тавонистанд дар ин мавқеъ нафари хубро пайдо кунанд. Ӯ сейфҳои олӣ дорад. Ягона мушкилие ки Ян Зомер дорад ин иштибоҳҳои дағали ӯ ҳастанд. Ӯ дар баробари сейфҳои боварнокарданӣ хатоҳои калон ҳам мекунад, вале сейфҳояш иштибоҳҳои ӯро дар бисёр мавридҳо ҷуброн мекунанд. Дарвозабони швейтсарӣ 34 сол дорад ва дастаи Интер барои харидориаш ба Бавария танҳо 6.7 миллион евро пардохт кард. Арабҳо манъ карданӣ нестанд. Дастаи аз Арабистони Саудӣ ба яке аз бозингарони дӯстдоштаи мо Муҳаммад Салоҳ чашм духтааст. Ин дастаи Ал-Иттиҳод мебошад. То ин дам ба дастаи номбурда бозингарони сатҳи бузургтарин омада буданд. Карим Бензема ва Нголо Канте маъз шарафи ҳамин дастаро ҳимоя мекунанд. Акнун Муҳаммад Салоҳ ҳам таи чашми онҳо афтод. Салоҳ танҳо тобистони соли гузашта шартномаи худро бо дастаи Ливерпул тамдид кард. Ӯ яке аз беҳтарин бозингарони Премер-лигаи Англия мебошад. Дар байни футболбозони африқоие ки дар Премер-лигаи Англия бозӣ мекарданд, барои аксарият беҳтарин маъз Муҳаммад Салоҳ мебошад. Ал-Иттиҳод пулу молро барои ин футболбоз дареғ намедорад. Арабҳо ба футболбози мисрӣ дар 2 сол 180 миллион евро маош медиҳанд. Гуфта мешавад ки Ал-Иттиҳод ҳатто омодааст ки ин маблағро то 200 миллион баланд кунад. Ба Ливерпул ҳам дастаи кишвари Арабистон барои харидани шартномаи Салоҳ пули хуб пешниҳод карданӣ аст. Арабҳо омода ҳастанд ки шартномаи Салоҳро бо нархи 70 миллион евро аз мерсайдиҳо бихаранд. Аз нигоҳи аввал Салоҳ он бозингаре менамояд ки дар чунин форма тавонад дастаи Ливерпулро монда ба Арабистон барои кор кардани пулу мол равад. Аммо тибқи хабарҳо Ал-Иттиҳод ба ин масъала бисёр ҷиддӣ таваҷҷӯҳ дорад ва бо футболбоз аллакай гуфтушунидҳо оғоз ёфтаанд. То ҳамин дам арабҳо аслан бозингаронро мегирифтанд ки аксарашон ба дастаи худ нолозим буданд. Аммо на ҳамаашон, мисол Бензема, Марес, Миленкович-Савич бемалол чанд соли дигар дар сатҳи баланд бозӣ карда метавонистанд. ин гап маънои онро дорад ки бозингари сатҳи якум ҳам ба назди арабҳо меравад. Салоҳ ҳам метавонад ҷангали пурпечу тоби Премер-лигаро монда ба назди арабҳо равад. Бо назардошти он ки футболбоз барои ҷомеаи мусулмонӣ шинос асту хеле наздику машҳур, ӯ метавонад зиндагиро дар кишвари исломӣ интихоб кунад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров хайр бордаром дар паноҳи Аллоҳ.